дар иди рамазону наврӯз ман хирсандии мардум мехоҳам намозҳои моро алло қабул кунаву рӯзҳои гирифтагиёмона худованд қабул куна рӯзи рамазон. ман орзу дорам ки ҳамаи ами мусулмонон гирифтагии рӯзамон қабул шавад. илоҳинам худоим таоло қабул карда боша. идо хушрӯ гузарад, тинҷи амонӣ боша. ҳозир дар давлати ба худованд ҳамсоя шумо медонед ки чӣ рафта истад. худои таборактаоло барори коршо бутад. худои таборактаоло ҳамин тавре шавад ки халқи беозор, халқ беозор бошад, халқи бегуноҳ талаф наёбад. орзу дорам ки ҳами одамо эрон ба чӣ ҷанга бас кунам. фарорасии иди рамазон бо иди наврӯз, иди баҳор, иди марди деҳқон аз ҷиҳати дил табрик ва умри дарози бобаракат орзумандем. мардуми олам пеш аз ҳама бо дар назардошти вазъияти имрӯз ки хеле нигаронкунанда аст, сулҳу салоҳ орзу мекунам бигзор дар тамоми дунё мардум бо шодиву нишод хурсандӣ умри худро пеш баранд. ҳама орзуи ами бояд амалӣ шавад, ҷомаи амалӣ пӯшам ки ҳамин хеле донишгоҳ сарбаландона хатм карда ки духтурои пешқадами ами тоҷикистон шавем дар ватани мо хизмат кунем оянда. мушкили ҳама дора кам мушкилӣ мегузара ҳамаш худо тани саҳатя мегум ку ҳамаш мушкилӣ мегузара ино зиндагида ҳама як бе ҳеҷ ка бе мушкилӣ нестай мушкилӣ ҳама дора кажо. орзуи ман ҳамин аст ки ами тоҷикистони мо обод хушрӯ хушнақ шаҳри душанбои мо гул бар ин бушкуфад, халқи мо тинҷ амон зиндагӣ кунад. орзуи ман ҳамин аст. наврӯз дилора гули зебои баҳорӣ, зебо накҳати хуш зи гулзор биёрӣ. аз омаданат шод шавад мардами олам, некӣ бикунад рӯи замин сабзаи пурнам.